дар ноҳияи айнӣ кӯҳе вуҷуд дорад, ки ҳамеша месӯзад. ҳоло маълумоти пурра нисбати ин ҷо пешниҳоди шумо мегардонем. шумо барномаро тамошо карда лайк ва комментарияро фаромӯш насозед. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, мо дар ноҳияи айнӣ қарор дорем. водии зарафшон низ номгузорӣ карда мешавад. дар як ҷое қарор дорем, ки хостам як ҳолати воқеии табииро барои шумо нишон диҳам. тӯли чанд солаҳо аст, ки ҳамин чиз мушоҳида мегардад, дар сӯзиш қарор додад. кӯҳро бибинед, дудо буромадааст. яъне ин аз ҳисоби шояд якҷояшавии қишраҳои замин бошад, шояд ягон доштани ангишт бошад ё ягон намуди канданиҳои фоиданок дошта бошад. ҳамин кӯҳ аз соли 2006 ки ман дар ҳамин раҳ мерам мегӯям, то ҳол сӯхта истодааст. аз соли 2006. локин дар таърихи воқеияти асосӣ агар ҳамин назар афканем, чуноне ки калонсоло мегӯянд, тӯли садсолаҳо зиёд аст, ки ҳамин кӯҳ ҳаминҷо сӯхта истода дуд мебурад. як чиз қобили қайди бомаврид аст, ин кӯҳҳо пур аз ангишт аст. ман фикр мекунам аз ҳисоби доштани ангишт шояд ҳамин кӯҳ оташ гирифта доимо месӯзад. оташашро намебинӣ, танҳо ҳамин дуде ки мебарояд, дуди оташин, танҳо ҳамин дуди оташинашро мушоҳида месозед. агар ки ин чизро дидан хоҳед, медонед вақте ки превалро мефурӯед барах рост мегардед, ин инҷа нишонти, ва вақте ки аз тарафи сарвода мегзаред, сарводара мегзаред, мебиёед, ин инҷа як заправка ҳастай ва инҷа ошхона ҳастай. водопада диден, ина водопад. водопада мегзаред ва мебинед байни ҳамин кӯҳҳо ҷое ки ҳамешагӣ месӯзад. баъд аз он худатон мушоҳида месозед, ба чашми худ мебинед, боварӣ ҳосил мекунед. тоҷикистон зебост. ҳар як қисмати тоҷикистон рангҳои гуногун хати нигоҳ дошта мешавад. аз ин хотир мо тоҷикистонро дӯст медорем, арзиш мегузорем. шукри сулҳ, шукри ободӣ, шукри ваҳдати ягонагии тоҷикистони азиз. худо нигаҳбон.